дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳ дар доираи маҳвораи ҷавонон бахшида ба Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон таҳти унвон як Рӯзи ҷавонон баргузор гардид. Нахуст меҳмонон аз дастовардҳои варзишгарони донишгоҳ дидан намуданд. Дар чорабинии фарҳангию маърифатии масъулини донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон, намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ иштирок намуданд. Таъкид гардид, ки ҷавонон нерӯи созандаи ҷомеа буда, онҳо бояд бо дониш, ҷаҳонбинӣ ва ҳисси ватандӯстии худ дар рушду пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳм гузоранд. дар замони соҳибистиқлолӣ ҷавонон чун нерӯи пуриқтидори созанда ва пешбарандаи ҳаёти ҷомеа эътироф гардидаанд. 23 май дар ҳаёти ҷавонони кишвар нақши арзишманду таърихиро дорост, чунки дар ҳамин санаи соли 1997 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии навбатиашон бо ҷавонони лаёқатманд 23 майро Рӯзи ҷавонон эълон намуданд. Шурӯъ аз соли 1997 ҳамасола инҷониб дар мамлакат Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо шукӯҳ шаҳомат таҷлил карда мешавад. дар фарҷоми чорабинӣ омӯзгорону донишҷӯёни фаъол барои иштироки фаъолона дар чорабиниҳои ҷамъиятӣ бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо пешниҳоди суруду таронаҳои ватандӯстона идома ёфт.